савол метавонед? дар мавриди ҳамин мисол дар соли 2013 фавти муҳоҷирон кам шудааст ё ин ки зиёд баъд сабаби асосии мисол фавташон дар чи аст? яъне куштор аст ё ин ки сӯхтор ё ин ки ягон чизи дигар? ман гуфтам лозим аст ки миқдори фавтшудагон ин сароити ҳозир кори докуҷин то шуда чунки онҳо дар роҷа намоди хушунро доранд ва мутаассифона ҳолатҳои фавтшавӣ дар хориҷи кишвар ба амал меояд. он фоҷиае ки имрӯз рӯй дод ва 5 нафарро аз Россия тавассути аэромедиа Мотористон мутаассифона онҳо дар сӯхтор фавт карданд. лекин дар Россия ба ғайр аз ҳодисаҳои сӯхтор ва фавтшавӣ инчунин шаҳрвандон аз ҷиҳати ҳасилӣ вафот мекунанд. ҳамзамон дар хориҷи 3 солаи чунки ҳасан олдода ки аз нигоҳи он ки бехатуро ёд намекунанд онҳо дар аз ошуни баланд меғалтанд нишон мегиранд ки дар дигар ҳолатҳо сабабҳои куштор нист аст мутаассифона. бинобар ин ҳар гуна ҳолатҳо ҳастанд дар бораи вафоти. яъне ба фикри шумо бештар кадомаш аст? бештар ҳар хел аст. агар хоҳем ки шумо рақамҳои аниқро ба даст биёрем вале кори дохилии рақамҳои аниқро дар худ дорад. фаҳмо. ташаккур устод.